از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان جهت آموزش زبان‌های خارجی توجه مخصوص ظاهر کرده می شود. همکارانمان سعیده یوسفزاده اوید به اسلوب نو و سنجیده شده آموزش زبان‌های انگلیسی و روسی صحبت را انجام می‌دهند که با هم تماشا می‌کنیم. مرحمت سعیده. تشکر همکاسبی عزیز. سلام بینندگان گرامی. دانستن زبان‌های انگلیسی و روسی به طلبات زمان تبدیل یافته است. می‌دانید که دانستن زبان‌های خارجی در بسیاری امکانیت‌ها را می‌کشاید. زبان ندانید برای کار یافتن هم اذیت می‌کشید. آید کورس‌های وان بوک با شخصانی که برای زبان‌ها را رفته آموختن وقت ندارند و در مهلت کوتاه تیز و آسان آموختنی هستند پیش بینی کرده شده است. حاضر شخصی که صاحب تجربه بسیار ساله است و در دانشگاه دولتی تجارت تاجیکستان از سال 1997 تا حال درس داده آمده ایستادند. استاد رحمانقулов мардонқул номзади илмҳои педагогӣ, дотсенти кафедраи забони англисӣ ва робитаҳои байнифарҳангии донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон. саволе ки ба аудиокурсҳои ванбук дар 6 моҳ забонҳоро омӯхта мешавад ё не ҷавоб мегирем. марҳамат устод. ман аз таҷрибаи бисёр солам дида ҳамеро гуфта метавонам ки аз ин аудиокурсҳои ванбук бемалол забонро омӯзонда мешавад. чунки ман аудиокитобҳоро хеле хуб омӯхта баромадам. дар вақти омӯзиш ба яке аз факторҳои муҳим эътибор додан лозим аст, яъне ин муҳити забономӯзӣ аст. барои забономӯз дар вақт ва шароити ба худаш қулай омӯхтанаш хеле ҳам аҳамияти калон дорад. ман бемалол гуфта метавонам ки бо воситаи аудиокурсҳои ванбук дар ҷои ба худаш қулай, дар вақти ба худаш қулай забонҳоро омӯхта метавонад. бо аудиокурсҳои ванбук омӯхтани забон осон аст, яъне ҳикояҳо аз суханҳои дар ҳаёт бисёр истифодабаршаванда ташкил ёфтанд ва мо ба аудиокурсҳо ки нейтив спикер мегӯем, яъне худи мутахассисони забон амрикоиҳо овоз доданд. барои ҳамин бо аудиокурсҳои ванбук омӯхтани забон шавқовар ва осон мешавад. хуб, ташаккур устод барои як суҳбати самимӣ. хушомадед ба барнома. саломат бошед. бинандагони гиромӣ, бо фикрҳои мизоҷоне ки аз ширкати ванбук аудиокурс харидорӣ карданд ва омӯхта истоданд шинос мешавем. ман ғафурзода олим тӯли як моҳ мешавад ки аз ширкати ванбук китоби забони англисиро гирифтам ва мо зуд оварда расонидан. дар як рӯз тӯли 2 соат ин китобро мехонам ва аз ин китоб хелоситҳоро ба худ гирифтам. беёри ягон устод дар дилхоҳ вақт метавонанд мутолиа кунанд. агар ягон ҷои нофаҳмоӣ бошад, мо ба ширкати ванбук ба оператори худ занг зада аз он чизро мепурсем. ман ин китобро ба ҳамсолони худ тавсия медиҳам, зеро онҳо ҳам хонанд ва забон омӯзанд. хуб, бинандаҳои азиз, бо фикрҳои мутахассисон ва мизоҷон шинос шудем. шумо низ забонҳои англисӣ ва русиро бо аудиокурсҳои ванбук ки дар асоси технологияи таълимии амрико сохта шудааст дар 6 моҳ омӯхта озод гап занед. боз як хабари муҳим. ширкати ванбук то 30 июн ба аудиокурсҳояш 50% тахфиф эълон менамояд. шитобед худи ҳозир супориш диҳед ва ҳамин гуна гӯшмонакҳои стереоро ҳамчун тӯҳфа ба даст оред. барои гирифтани маълумоти бештар ё ин ки фармоиш додан ба воситаи Google, Яндекс ё Chrome ба вебсаҳифаи cw.vanbook.tg медароед. ном ва телефонатонро мемонед. бо шумо мутахассисони ширкат тамос гирифта маълумоти пурра медиҳанд. бо ванбук забонҳоро ҳамагӣ дар 6 моҳ омӯхта озод гап занед.